با کاندوکتوری مشغول میشدم. پول میچیندین در مشتکو؟ خدا دو معقول بود این چیز؟ نه معقول، اونقدر هم معقول نبود. خب با بازی کامپیوتری چقدر که شوق و هوس پیدا میشد. таоло 2 соли пеш бо ҳаваси доштани пули зиёд ва бозиҳои компютерӣ аз таҳсил дур монд ва бо бачаҳои кӯча пайваст. баъдан аробакашиву оварагардӣ кори маъмулии ин наврас шуд ва дар охир ин роҳ ӯро ба таҳвилгоҳи муваққат ва баъдан ба мактаби махсуси ҷумҳуриявии бачаҳои душвортарбия овард. ними шаб мешуд, ман ба хона меомадам, падарам маро мепурсид: писарам, ту аз куҷо омадӣ? من با پدرم چیزی نمیگفتم، خواب می‌ایستادم. بعد در همون کامپیوتر اینترنت کافه میگن یه وقت میشد که من از روی کتاب هر چیز در دفترم مینویسم. بعد نتیجه چی شد؟ نتیجه با مکتب مخصوص جمهوری اومدم. بچه بود همجا مرادبک بود، با قلبی باید خطای رود. از همین مکتب تا کورسی هم مکتب که خوب بود و خوشخوان. орзуи таҳсил дар хориҷ ва рӯзгори талхи бародари муҳоҷираш, андеша ва рафтори таоло саидов бачаи замони оворагарду душвортарбияро иваз кард. пас аз 1 соли таҳсилу зиндагӣ дар мактаби махсуси бачаҳои душвортарбия, таоло тасмим гирифт набояд ин роҳи зиндагиро интихоб кунад. ҳар як мураббӣ ба ҳар як тарбиягиранда хислатнома менависад. аз рӯи анамон хислатнома ки масалан дар муддати 1 сол ҳамин бача бо чӣ коро машғул буд, чӣ корои хуба анҷом дод ва ё ки боз ягон қонунро вайрон кард, аз рӯи ҳамон хислатнома инҳо ё ки ба хона ҷавоб дода мешаванд, ё ки боз мемонанд. ӯ пайваста китоб мехонад. бо бачаҳои ин муассиса муносибаташро тағйир додааст ва супориши омӯзгоронро сари вақт иҷро мекунад. ман мехоҳам ки журналист шавам. дар ҳамин журналистӣ бояд бисёртар хонам. айвон то бекем журналист. ҳолоровигии маҳфилҳо дар мактаби махсуси бачаҳои душвортарбия ба дӯши ӯст. душт сармаст ба гулгашти саҳаргоҳ шуда будам ки яке сарқаде лоларухе хурру парӣ лабшакаде симбаре турфанигоре киранмандеу рафтор. таоло ки аллакай пушаймон шудааст, гузаштаи худро ба сахтӣ ёд меорад ва қисса мекунад ки пас аз расидан ба ҳадафҳои бузурги худ ин хотираҳоро аз дилаш пок хоҳад кард. ҳоло волидони таоло ки 1 соли пеш ӯро барои оварагардиаш ба қабле ба тарбияи давлат супурда буданд, акнун аз ӯ ифтихор доранд. хела соз, хела ав рафтори пешинаша партуфтаги хела соз шуд, бачаи соз шуда, ба ақлиш хонданаш соз буд, донишаш ҳама соз буду, бо нақстар шуда. кор мекунам мегуфт фақат. бо ягон сума мебурд, мегуфтам пули ту дар кор нест бача ҷон, на биёр сум, биё мумкин нест, ай охи дар кор нест. хай бачада. садҳо бачаҳои душвортарбия ба хотири зиндагии сангин, муносибати бад дар хонавода ва беаҳамиятии атрофиён дар 4 муассисаҳои ислоҳӣ ва мактаби махсус ба сар мебаранд. пас аз таҳсили синфи 9 аксаран аз ин макон бидуни ягон ислоҳ берун мешаванд ва ба зиндагии қаблии худ бармегарданд. аммо таоло дар миёни 54 нафар наврас дар ин мактаб аз ангушшумор бачаҳоест ки аз муҳити носозгор барои тарбия бо 100 орзуҳои нек ба сӯи ояндаи рӯшан қадам менеҳад.